Ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бори дигар ҳамаи шумоёнро хуш омадед мегӯем ба шабакаи ютуб канали мо. Мана имрӯза навор аз шаҳри Турсунзода, яъне ки собиқ ном Регар, яксар моли очибачи зоти тоза пароди Белагалов моли пешкаш намуда нав якум гусалашро таваллуд кардагааст. Гусалаи дарбараш буда ғуножинчаи аргнал пароди чорнупёстр аст. дӯстони азиз, моли пешкаш намуда дар вақташ бо буққи чорнупёстр бордор шудагааст. хеле ки мебинед ғуножинчаи дарбараш буда тоза пароди чорнупёстр аст. бениҳоят мол қаду қомат, стойка, фасон, корсо васе ақибо ғафс аст. дӯстони азиз, бениҳоят фасон аст. касе ки молгир аст ҳатман занг занед, дер намонед. дӯстони азиз, бениҳоят қаду қомат, фасон, сараш хушрӯ, бениҳоят моли аҳли ором аст. дӯстони азиз, марҳамат дӯстон, дер намонед. чочу пар я ваҷаби ина пиздонои бебаҳо ақиба бинед чихи корсо ғафс аст. дӯстони азиз, бениҳоят моли хуб нав якум гусалашро таваллуд кардагааст. гусалашам аҷоибот аст. дӯстон, инак масъали хӯрихӯрок саломатиш бениҳоят зӯр, оиди хӯрихӯрок ва саломатиш ягон хел камбуд дидан намешавад. марҳамат дӯстони азиз, аз навор берун намешавед. бениҳоят моли хуб аст. то ин ки харидорӣ кунед дер намонед. дӯстони азиз, осонҷӯш ва мулоим аст. инак масъали миқдори шираш аз 13 то 16 литр бо шир таъмин карда истодааст. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мо ба шумо медонем, шир додани моли ҷӯшо аз хӯрдухӯрокаш бениҳоят вобастаи калон дорад. чӣ қадаре ки нағз тарбия кунед, нағз бонӣ кунед, ҳамин қадар миқдори ширро зиёд мегиред. дӯстони азиз, нигоҳ бин хуб бошад, хеле мол шири хуб медиҳад. дӯстон, бениҳоят хуб, чочо, фасон, я ваҷаби, осонҷӯш, милоим. ина ин гусолачашам бинед. дӯстони азиз, 2 моҳа гусолача дорад. ҳозир бо айни ҳол буқахоб аст, фақат буқаш мемонед тамом. дӯстон, ина ин пиздона бинед, ин пиздонша бинед. дӯстон, чочоша бинед, чихи я ваҷаби аст. дӯстони азиз, хуб дӯстон, ина ҷӯшиданош осонҷӯш ва милоим аст. ина бинед, дар вақти ҷӯшидан ягон хел шаттазанӣ ё ин ки хислати бад надорад, бо одам хеле ва хеле аҳл аст. дӯстон, чорчочи осонҷӯши фасони ях хела дорад. дӯстон, ина 60,000 дагон мехарид, ин гуна чочи хушрӯ надорад. дӯстон, ина бинед, ина дӯстон, чорчочи ободи яххела. марҳамат дӯстон, ина бинед, бениҳоят чочо фасон. ина дӯстон, 4 дандони говӣ дорад. ина 100% мувофиқат мекунад ки якум гусала аст. ина бинед дӯстон, сара бинед, бениҳоят фасон. ҳайда арқасна баласина айна мол мегӯям. дӯстони азиз, инак масъалаи нархномааш 36700 сомон муомила ва дастсафка дорад. ин ақиби бачааш хеле ғафс, гова бинед, стойка ғафс, ақибо васе. ина бинед, чочу пара бинед. дӯстон, молу ҳайда, ина бинед дӯстон, бениҳоят тиккасари фасон аст. дӯстон, барои мол кардан тавсия медиҳам. дӯстон, дер намонед, ақибо ғафс, корсо васе, пиздона бинед бебаҳо. марҳамат, харидорӣ кунед. ана инро молҷон мегӯям. дӯстони азиз, аз ин гуна молҳо шир хӯрдан хеле ба одам мефорад. дӯстон, айна бинед дӯстон, стойка бинед, охи бениҳоят фасон. ина бинед, якум зо аст, солҳои дароз баҳри шумоён хизмат мекунад. дӯстон, фақат як буқаш мемонед, тамом. бо ягон буққои хуб бордор кунед, бениҳоят хуб мешавад. дӯстон, ин гусолая бинед, 2 моҳа аст. марҳамат дӯстон, дер накунед, мол бениҳоят сифати баланд дорад, моли хуб аст. дастафкаш инчунин дар тамоми қаламрои ҷумҳури Тоҷикистон бе ягон мушкилӣ. ақибо ғафс, паҳми хушрӯ аст.